расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни нуҳум рақами рейтинг Жайлтон Алмейда бо рекорди 19.2 ва даҳум рақами рейтинг Дерек Льюис бо рекорди 27.11 рӯзи 4 ноябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. топови ҷангори вазни сабуки UFC Бенил Дариуш дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра прогнози худро дод. ма якчанд интервюҳои Чарлз Оливейраро тамошо кардам ва ӯ мегӯяд ки ҳамон вақт омода набуд ва ма фикр мекунем ки ин чиз рост аст. мо бояд ки ин чизро ба инобат гирем. ана барои чӣ ба назари ман реванши онҳо ба монанди якум муҳориба намешавад. ин дафъа аниқ дигар муҳориба мешавад ва ма фикр мекунам ки ин дафъа ин муҳориба барои Махачев вазнинтар хоҳад шуд. аммо дар ҳама ҳолат ма фикр мекунам ки ислам ғолиб мешавад, чунки дар якум муҳориба ма дидам ки дар ҳамаи корҳои мекардагии Оливейра Махачев ҷавоб дошт, гуфтааст Дариуш. ва дӯстон, ногуфта намонад ки то турнири UFC 294 аллакай 11 рӯзи дигар мондааст ва иштирокчиёни ин турнир охирон тамринҳои худро гузаронида истодаанд. дар пеш онҳоро пресс-конференсия, маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст ва баъд албатта ки муҳориба. рӯзҳои истироҳатии гузашта Дана Вайт гуфт ки боз ба ҷанговарони худ имконият медиҳад ки бо парчамҳои худ ба муҳориба бароянд. парчамҳо баргаштанд. ман рӯзи истиқлолияти Мексика дар он ҷо истироҳат кардам ва набудани парчамҳо маро ғазабнок кард. барои ҳамин ма қарор баровардам ки парчамҳоро бармегардонем. ҳатто ҷанговарон аз Русия метавонанд ки бо парчамҳои худ ба муҳориба бароянд. вақте ки мо бо парчам ба муҳориба баромаданро манъ кардем, ман фикр кардам ки бе парчам баромадан ягон кори бад нест. аммо рӯзи истиқлолияти Мексика ма ба хулосае омадам ки ин запретро қатъ мекунем ва парчамҳоро бармегардонем. барои ҳамин бале, парчамҳо баргаштанд ва агар ки ягон парчам шуморо нороҳат кунад, пас ин кори бад барои худи шумо аст, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунам ки вақте ки ҷанг байни Россия ва Украина оғоз шуд, пас ташкилоти UFC ба муҳориба бо парчам баромаданро манъ карданд ва акнун чӣ гуна ки мебинем Дана Вайт боз парчамҳоро баргардонд ва акнун ҷанговарон метавонанд ки бо парчамҳои худ ба муҳориба бароянд. ва дӯстон, дар пеш моро муҳорибаи Муҳаммад Наимов, Муин Ғафуров ва Нурулло Алиев интизор аст ки онҳо акнун ба муҳорибаҳои худ бо парчами Тоҷикистон баромада метавонанд. топови ҷангори вазни миёнаи UFC Пауло Коста хабар дод ки 3 ҳафта пеш аз муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев ҷарроҳӣ гузаронд ва ӯ гуфт ки муҳорибаи онҳо барҳам намехӯрад. албатта ки муҳориба баргузор мегардад. миннатдории худро ба табибони UFC мерасонам ки онҳо ин муҳорибаро қатъ накарданд, чунки ман боварӣ дорам ки аз 100 маротиба 99 маротиба ма ӯро шикаст дода метавонам. ман ҳамаи чизҳои даркориро дорам то ин ки ӯро шикаст диҳам. ӯ гӯштингир аст ва ба ғайр аз гӯштин ӯ дигар ягон чиз надорад. ӯ калаи калон,дастони дароз ва миёни борик дорад ва ӯ зидди ман ягон кор карда наметавонад. ман якум текдавни ӯро манъ мекунам ва ӯро ба нокаут равон мекунам. ман ин муҳорибаро сахт интизорам. барои ҳамин аз ин муҳориба даст накашидам. ман ба ин ҷо барои бо ӯ ҷангидан омадагиам ва дар ҳақиқат боварӣ дорам ки ӯро шикаст дода метавонам, гуфтааст Коста. ва дӯстон, чӣ гуна ки дар ин наворҳо дида мешавад, Коста аллакай бо дасти ҷарроҳикардаи худ тамрин карда истодааст ва умедвор мешавем ки муҳорибаи ӯ зидди Ҳамзат Чимаев барҳам намехӯрад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.